соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои аввалин дараҷаи сиёсати иҷтимоии давлати Тоҷикистон ба шумор рафта, дар давоми 13 солаи охир бо маром рушд карда то ба имрӯз ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. Давлату ҳукумати мамлакат ҳанӯз аз солҳои нахустини соҳибистиқлолӣ барои рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, танзими фаъолияти соҳа ва таҳкими пойгоҳи моддиву техникии ин самти афзалиятнок ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ карда истодааст. Дар вилояти Суғд давоми 30 соли истиқлолият дар самти рушди зинаи молиявии тандурустӣ, афзоиши маблағгузории соҳаи тандурустӣ нисбат ба соли 1991 423,1 маротиба зиёд шудааст. Агар дар соли 1991 барои соҳаи тандурустии вилоят 1,4 миллион сомонӣ маблағ ҷудо шуда бошад, пас ин нишон дод дар соли 2021 592,4 миллион сомонӣ баробар мебошад. Инчунин воридоти маблағҳои махсуси соҳаи тандурустии вилоят аз ҳисоби хизматрасониҳои тиббии музнок агар дар соли 2009 ба маблағи 2,1 миллион сомонӣ бошад, пас ин нишон дод дар соли 2020 63,5 миллион сомонӣ буда, нисбат ба соли 2009 32 маротиба зиёд мебошад. Дар ин самт то имрӯз дар кишвар 12 барномаи миллӣ аз ҷумла доир ба мубориза бар зидди бемориҳои сил, диабети қанд, саратон, дил, вируси норасоии масмумияти одам, вараҷа, нашамандӣ, рушди донории хун ва дигар бахшҳо татбиқ шуда истоданд, ки ҳадафи асосии онҳо паст намудани сатҳи гирифторшавӣ ба бемориҳо ва беҳтар кардани солимии аҳолӣ мебошад. Ҳамчунин дар самти таҳкими саломатии модарон, тифлони навзод, кӯдакон ва наврасон, пешгирӣ ва беҳдошти бемориҳои сироятӣ, паст кардани сарбории бемориҳои ғайрисироятӣ ва музмин, рушди илм ва технологияи информатсионӣ, рушди заминаи молиявии тандурустӣ таъмин гардид. Дар соли 2021 аз ҳамаи сарчашмаҳо 1645 адад таҷҳизот ва лавозимоти тиббӣ ба маблағи 64,7 миллион сомонӣ харидорӣ ва дастрас карда шудааст. бевосита бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззими миллат Эмомалӣ Раҳмон, соҳаи тандурустӣ дар солҳои охир рушд ёфт. махсусан дар соҳаи ҷарёҳои эндоваскулярӣ дар солҳои охир навовариҳо ба назар мерасад, ки дастгоҳи дар марказ ҷой дошта яке аз дастгоҳҳои ҳозиризамонӣ муосир буда имкон медиҳад, ки бевосита дар шараёнҳои қалб, шараёнҳои майнаи сар, шараёнҳои гурда, шараёнҳои узвҳои корси майда ва шараёнҳои канорӣ амалиётҳои ҷарроҳӣ гузаронида шавад. нисбати бемориҳои қалб ин бошад бемориҳои ишемиявии дил, инфаркт миокард. нисбати бемориҳои шараёнҳои майнаи сар ин бошад ҳам аневризмаҳои шараёнҳои майнаи сар, малформатсияҳои шараёни майнаи сар, шараёнҳои гурда ва гузарондани эмболизатсияи шараёнҳои бачадон ва якчанд гурӯҳ бемориҳое, ки дар шараёнҳои канорӣ дида мешавад. имрӯз мо бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳокимияти иҷроии давлати вилояти Суғд маркази мазкур ба истифода дода шуд. ба аҳолии вилоят имрӯз 5304 табиб ва 18151 корманди миёнаи тиббӣ хизмат расонида истодаанд. нишондоди таъминот бо табибон ба 10,000 аҳолии 19-3 ва ба кормандони миёна ба 65,9% баробар аст. бо мақсади омодагӣ ба сазовор истиқбол гирифтани 30-солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, тибқи нақша дар солҳои 2018-2021 сохтмон аз навсозӣ ва таъмири 503 иншоотҳои соҳаи тандурустӣ ба нақша гирифта шуд. дар замони соҳибистиқлолии кишвари азизамон Тоҷикистон, маҳз бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳифзи сиҳатии омма чун соҳаи афзалиятнок маҳсуб шуда, аз ҷониби давлат ва ҳукумати мамлакат то рафт соҳаи тандурустӣ густариш меёбад. Мастона Муҳиддилозода ва Салим Одилзода барои барномаи иттилоотии ахбор.